салом алайкум ҳама каса. Рости мо якчанд вақт буд натонистем видеоҳо пешкаши шумо карда ва ба саволҳои шумо ҷавоб диҳем. Рости аз сабаби ки хеле корҳо ба мо бисёр буд, яъне ки вақтамон кам буд. خلاص гапа дароз намекунем, ба як саволи хеле муҳим ба ман омад расид. Хостам махсусан як видеое кунам, фаҳмонам. Гарчанде пештар ман як видео карда будам, аммо бо баъзе сабабҳо видеоро ман тоза кардам аз каналам. яъне ки як хоҳар буд, апа буд, ба ман шикоят кард ки ман мехоҳам ба Южни Корея равам ва чӣ хел равам, яъне ки аз ман маълумот пурсид. Рости бори дигар ба шумо мегӯям, хоҳарони азиз, модарони азиз, апаҳои азиз, ман хоҳиш надорам ки шумо ҳамчун модар ба Южни Корея биёед, чунки чӣ хеле ки гуфта будем, ҳамон Россия бас аст ва азобҳои ҳамон Россия ки буд ба модаро, ба занҳои тоҷик, басай дигар ба ин тарафҳо мо хоҳиш надорем, яъне ки намехоҳем. Ба ҳамон хотир ман маълумот наметиҳам ба шумо ки чӣ хел мебиёед, чӣ хел омадан дар кор, яъне ки мабода омада дар инҷа ба баъзе сабабҳое шавад ки масалан кор наёвад ё ки дигар шояд ки ба ягон коре даст занед ки кори нохуб бошад ва ман худро гунаҳгор ҳис мекунам. Албатта ман гуфта нестам ки ҳар яки шумо ин хелесте ки ба ҳамаи шумо мақсад ман ягон нияти бад надорам. иншоалло ки ягон вай нест, не ки ман ҳамчун инро дар худам қабул мекунам, аз ҳамин ҳисоб наметавонам. яъне ки агар шахсоне бошанд ки воқеати мисол падараш ё ки бо ҳамроҳи ҳамсараш, мисол шавҳараш ё ки бародараш ягон мардина қатишон бошад, мисол метавонем ки ҳамроҳи ягон мардинашон суҳбат кунем ва фаҳмонем ки чӣ хел аст ва чӣ хел омадан дар кор. Чунки мо танҳо масалан хеле ки хоҳарак ҳатто қариб ки гирья мекард, ба ман муроҷиат кард, ба инстаграм ман навист ки чӣ хел омадан дар кор, чӣ кор кардан дар кор. Хеле ман ба фикрам шояд аз мо хафа шуда боша. хоҳиш мекунам дар ин масъала аз мо хафа наша, чунки мо наметавонем. Ман аз вай савол кардам ки шумо дар қалан ягон бародаратон ё ки шавҳартон ягон чизе ҳаст ки ман роҳаш суҳбат кунам ва бифаҳмонам, барое ки ман ба занҳо намехоҳам. Ба ҳамин хотир илтимос ба ман муроҷиат накунед ки мо занҳо чӣ хел равем ва чӣ корҳое ҳастанд. Албатта корҳои хуб аст, иншоалло ки занҳо да бо мардода дида корҳо бисёр аст ва хубтар аст, аммо намехоҳам. мақсадам ин ки намехоҳем мо тавсия битем шутоби биёед шумо вай кунед. ҳамин хотир аз мо хафа нашед. саволҳои худ бошад метавонед дар инстаграм ва метавонед дар комментария нависед, иншоалло ки ҷавоб мегӯем. ва рости бисёр саволҳо шуд дар ютуб, дар комментариҳо насиб карда шуд. видеоҳои оянда кӯшиш мекунем ки аз комментариҳо хонда ва ба ҳамон саволҳо ҷавоб диҳем. бори дигар худованд нигаҳбон. дар ҳаққи мо дуо кардани фаромӯш накунед.